Салом алейкум, бародаро. Дарси сеюма бировардем. Яъне сабаб чӣ буд, ки чанд қарар набудем дар канал видео напарафтем. Сабаб набудани вақт буд. Яъне мо вақт надоштем, ки видео бирорем айпай канал шем. Хуб ана яъне вақт соат омад, мо давом метиҳем видео парафтана, дарсҳоро давом метиҳем. Умедворам, ки яъне бисёр жда накарем. Хуб сар мекунем. Яъне аз чӣ сар мекунем? Бахшиш бародаро, камтар касалам. Сар мекунем, яъне агар шумо бидонед, дар телеграм канал дорам. Яъне канала навҳӣ кардам. Канале ки пеш дар телеграм доштам ва дар вай бисёр чизҳоро парафта будам, удалид шид. Яъне аниқтараш аккаунте ки каналам дар вай буд, удалид шид ва дигар аккаунт ман вастанавӣ карда наметавонам, ба хотири ҳамин канале ки навҳӣ карагиам, ссилкаш дар поини видео бидурое. Ҳамуда подписатсия кунед ва ямахе ки айни ҳол ман истифода кардастам, ҳамонро скачат кунед. Ямахое ки дар телефони худо доре, удалид кунед. Ямахе ки ман дорам, ҳамин скачат кунед. Дар уҷа ритмҳои тоҷикиам ҳастай. Ва боз як чизи дига, ки агар ягон нафар ритм дошта бошад, ритме ки ман дорам аллакай кайҳ нашидагиам. Агар ягон нафар дошта бошад ритм, ман яъне сайти хидма, телеграми хидма мемонам, дар поини видео ватсапам мемонам. Агар дошта бошед ягон ритм, мада муроҷиат кунед. Ман шуморо дар канали хидам админ мемонам. Шумо метавонед, ки яъне як дастгирӣ кунед мардума ритмҳоро партоед дар ҳамон канал. Яъне шумо агар ман дар партоем, ман бо дар каналам партоем, просто вақти бисёрро мегирад. Лучше шумо дар ҳамон канал админтон мемонам, партоед ритмҳоро агар дошта бошед. Ин просто як хубӣ мешавад дар ҳаққи мардум. Ва сар мекунем, гапа бисёр намекунем, видеоро давом метиҳем. Хуб вақте ки шумо ямахе ки ман дар канали телеграм парафтагиам скачат мекунед, ҳамин хел вақте дир омада, ҳамин хел мега разрешит мекунем. Баъд чӣ хеле ки дидестед, дар яъне кнопка нажатия ҷиқидагим дидестед, ҳаминҷа меҷиқем. Хуб контентем меҷиқем. Баъд сар мешавад ҳамин хел. Хуб чӣ кор мекунем? Гиҷо медурем. ҳози ҳамаша мегум подробно. Хуб якум медурем сеттинг. Ҳаминҷа дидестед, ман ҷиқидагим сеттинг. Забонро интихоб мекунем. Касе ки забони форсӣ балад, метавонад ки яъне форсӣ бихона ва хубтарш барои ман англисӣ. Касе ки забони равӣ бимена, ихтиёри вай англисӣ ва мебироем. И танҳо ба хотири як бигем настройка буда ва давом метиҳем дальше. Хуб бисёрта савол метиҳам, ки ҳамин ритмҳои тоҷикия чӣ хел установка кунем, аз киҷо скачат кунем. Хуб ман гуфтам, гузаштам дар ин тема, ки ритмҳои тоҷикӣ метавонед аз канали телеграми ман скачат кунед, ссилкаш дар описания мондагиай ва тарзи загрузид карданаш. Хуб ҳозир нишон медиҳем, ки чӣ хел загрузид кунед. Якум коре ки мекунед шумо, якум коре мекунед, ман ҳозир нишон медиҳем. Сет меҷиқем, дар сет ана ҳаминҷа меҷиқем. Меброем иҷа дар як бор меҷиқем ва хуб иҷада нишон медиҳад файлҳоро. Яъне бояд ҳамин ҷое ки страничкае ки ҳаст, ҳаминҷаро шумо бояд биёбед. хуб ҳастай навиштаги Android браузер ва дар телефони шумо якум Android ва дигар чизҳо ҳаста, ки бояд дар инҷа обязательно файле ки яъне файли ритмҳои шумо дар кадом папкае ки боша, ҳамон папкаро шумо меёбед. Масалан, ритмҳои ман дар шароитанд, ман через шароит парафтагиам, дар ҳамон шароитанд. Файл медуроем, шароит файл ва ритмҳоро як бор дар болошон меҷиқем, хичон установка мешаванд. Ва ногуфта намонад, ки ямахе ки мо дорем истифода бурдестем, ямаха яъне бе интернет загрузид менад ритмҳоро худаш. хуб ана чӣ хеле ки дидестед, ритмҳо загрузид шиданд. Баъд агар ки шумо ягон кас парафтагӣ бошед через шароит, шумо аз шароит, ва агар ки напартофта бошед ё ки агар скачат карда бошед, масалан шумо скачат кардаги
تلگرام медрӯӣ, дар телеграм файл медрӯӣ. Агар ки набошад дар телеграм документ, ман ягон файл ай телеграм скачат карда нестам, ба хотири ҳамин нишон намедиҳад. Агар ки ай имо скачат карда боша, ягон кас мо дар партов шумо скачат карден, медрӯем дар донлайнд. Короче иҷа дар имо нависагӣ, дар имо медрӯем, баъд имо файл ё ки имо документ нависагӣ медрӯем, мекӯем, меёвем. хуб пештараш пешакӣ ай проводник ва ё ин ки файли программаи телефони худтон метавонед ки бидурӯе биковед ки файле ки ин ритмои шумо дар кадом папкаҳай, ҳамон папкада биковем, баъд загрузӣ кунед. Ва ман як файли дигарам дорум дар WhatsApp Business. хуб дар WhatsApp Business папкада медрӯем медиа. аз сабабе ки ман WhatsApp скачат кардагим, ҳамин WhatsAppда папкаи WhatsApp ёфтум, WhatsApp документ ритма установка кардам. хуб ё дар қисми дарс дохил намешаванд, танҳо ба хотири фаҳмондан будан, яъне ки дигар савол натиҳен дар ҳамин тема ки чӣ хел ритмаро установка мекунанд. хуб агар шумо яъне хоҳед дарозмуддат резко нагирад, дарозмуддат давом диҳад музикара, инҷа дар педал нависагӣ, ҳамин педал дар мечиқен. тамом. агар хел ҳамин мусика гирён менем, тамом. хубтараш ҳамин гирён навданаш хубтарае да. хай шумода чӣ хеле удобни. хуб сар мекунем дарси сеюм, аккордо. се аккорди главне ки дар бисёр сурудҳои тоҷикӣ истифода мешаванд. Ва аккорд чист? хуб аккорд чизе ҳаст ки танҳо дар Yamaha не дар бисёр яъне дар гитара ҳастанд, дар пианино, дар хуб дигар асбобҳое ки ҳастанд вуҷуд доранд аккордҳо. яъне чӣ хел ва ёро истифода барем ва ё барои чӣ лозиманд. хуб ин навохтан ҳечи нестай. главни аккордоанд ки ҳозир мо дар бораи се аккорд гуфта мегзарем ва боқимондааш дар дарси оянда. яъне вақте ки суруд сар мешавад, аккордо дар вай истифода мешаванд. яъне суруд кадом тарафе ки оҳанг кадом тарафе ки биравад, аккордҳоам бояд ҳамон тараф яъне ҳаракат кунанд баробари суруд. хуб се аккорде ки мо мегзарем, барои се аккорда якум гузаштан, иҷа дар меню нависагӣ дар болои дидем мечиқем, user 4 нависагӣ ҳамида мечиқем. баъд иҷа дар папка мондагӣ ҳамин папкада мечиқем, поён мерем. минор 4 дар минор 4 медрӯем. се аккорди главни аккорди якуми мо аккорди Em. ай нотаҳои ми, сол, си иборатанд. яъне як дақиқа. аккордҳои ми, сол, си. аккордҳои ми, сол, си иборатанд. аккорди дигари мо аккорди Am. ай нотаҳои до, ми, ла. до, ми, ла. аккорди Am. аккорди дигари мо аккорд Dm. хуб аккорди Em
се аккорд гуфта гузаштем. Шумо яъне чӣ кор менед? Машқ менен, хитон машқ мекунед, яъне тарзи қапидан аккорд дорад ва ба ин аккордҳо бисёр сурудҳо хонда мешавад. Асосан сурудҳои померӣ бисёртар хонда мешавад. Ба ин се аккорд яъне истифода мешавад. Масалан дар суруди чаки чаки борон, дар суруди ҳаргиз аз ёди ман он сари хиромон наравад, дар суруди як рӯз рафтам саҳие меташ хонашон, дар суруди муборакшо сабзабаноз истифода мешаванд. Се аккорде ки мо айни ҳол гуфта гузаштем. Аккордҳои минбаъда дар дарсҳои оянда. Хуб, шумо барои дастгирӣ кардани мо видеоро ба дӯстотон роӣ кунед, дар сайтҳотон бимонед ва ҳар гунае ки мешавад моро дастгирӣ кунед, ба лайк, коммент заценид кунед. Хуб, дарси 4 ждат кунед, яъне худо хоста бошад дарси 4 яъне моҳҳо намекаша, яъне бари боло 3-4 рӯз баъд дарси 4 мепартом. Зинда бошед.